ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд мошинҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бачаҳо. Бо видеои наворкардагӣ ҳам ҳаст, мақсад бо суратам ҳастай, ҳам роикардагӣ, ҳам наворӣ кардагӣ мо. дӯстони азиз, агар шумо нам чунин мошинҳои фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан агар шумо дам бошам, хеле мо дӯстони азиз реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook. Марама сурат маълумотро мекунем, мо реклама мекунем. Ва дӯстони дар имза чӣ навор мақсад ки чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, курси имза бошад 126 сомонӣ. Дар имза навор Mercedes, Opel, Astra G, Camry, дӯстони азиз, мақсад BMW, Caravan, дӯстони обшим навори бениҳоят хуб шуда дӯстони азиз. Наворо мақсад ки мошино сар мешавад ай нархҳои 7000 сомонӣ бачо то 85000 сомонӣ бачо мошин астай. Навор бениҳоят навори хуб дорад, фақат мошинои арзон бачо ҷудо карда барои шумо мақсад пешкаш кардем. дӯстони азиз, навора бо диққат тамошо кунед, дар рақамошон рақамҳои мошинҳоро соҳибошон дар пои видео мондагастай занг занед. Марамад рафтем. Марамад бачо 40000 сомон Opel Sedan тозак бачо срочно фурӯша 40000 сомон бо муомила савдои хуб дорад. дӯстони азиз, панировкаи солонаи нав кардагӣ аст. дӯстони азиз, мошин 96 сола синияти тайёра, фақат номер мегирем. ина марамад бачо мошинча тозак хушрока. дӯстони азиз, ҳамаша нишонтон метавонам. марамад обшивкош тозака бачо, ягонаш кор надорад. Салончам тозака, чухолакои хича бачо, деки фора чухол мекашем, коробка механика. Торпедош ягонаш кор надорад. ина марамад дӯстони азиз, мошинча идеални состояние. бачо ақимош 40000 мага. ина марамад дӯстони азиз, мошин ягон ҷош мақсад кор надорад. светчам свети зур, краскашам нав мақсад фасона. марамад мошин маша чотомети дискои фасо балоношам бачо созай пачка мақсад. дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам, нархи мошин 40000 сомон аст, бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. мошин бачо дар шаҳри Бухтар аст. тозак марамад мошин дар шаҳри Бухтар 40000 сомон бо муомила савдои хуб мешавад. бачо танировкаш 1 сола кардага, фақат камбудиш ки як ҳуҷҷат мекунед, там ҳуҷҷаташ бучидага бачо номерош транзит. ай омадам ай пеш бире бо муомила савдои хуб мешавад срочно. дӯстони азиз, аппарати лойблок астае ки комплекта ҳама чӯшон ҳаста. ҳамира чун Ӯзбекистон заказ кардан овардиам бачо. мақсад мега одам наёфтем, яъне ичода бурдагӣ нест. дӯстони азиз, навасте ҳама чиз комплекта, фақат якта аккумулятор чиам набудай, тамом дига ҳама чӯш мегад ҳаста комплект. нархша нархи дастрас мондисян, срочно мегад мақсад мефурӯшем, ёки дарами сум мега агар ягон мошинам боша мега алиш меша. дӯстони азиз, мақсад ки аппарати дӯстони азиз лойблок, яъне ки аппарати барои ғиш бурорӣ аста. намихай одамо медонам шуд комплекта бачо. ҳамира бовар кунед, нархшон $7 ҳозӣ, леки ака мақсад арзон мондесай. ҳамагӣ 25000 сомонӣ бачо бо муомила мешавад. агар дар ҳамин нарх ягон мошинам боша, мақсад алишам мекунад. адрес ё бачо дар Московский қарор дорад. дӯстони азиз, аппарат навай па мақсад ки ҳамин як бор дубора истода бурага тамом. срочно фурӯше мара занг зан, бо арзон муомила мешавад. бачо 85000 сомонӣ Toyota Camry DSK тоза. дӯстони азиз, 12 моҳ танировка дорад, 12 моҳ ҳуҷҷат. мошин утилам кардагааст бачо, консенсияш ях SK 2008 бачо Америка. мошин идеални состояние. дӯстони азиз, 85 таш мега бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад, срочно фурӯшия. ина марамад тамошо кунед. дӯстони азиз, мошин бензини холия, мотор дучора беруна ягон ҷо кор надорад. балоношам бачо пачка, диска балони пачка, краска ягон деталаш кор надорад. дӯстони азиз, навохтон бинем, мошин ҳамин хамеша бачо, танировкаша ҳамаша нав кардага асан, солонай бо номеракошам хушрока. хоҳен номеркати, хоҳен мақсад ки симат мекунад, маслиҳат мешавад. консонаш ях, бензини холи бачо, ҳамаи навортора дорад. на бисмиллоҳ. дӯстони азиз, обшивкош тозака, 4 та электропакет бачо, сидинош бачо лифта,
скамейка дӯстон азиз кожни салона бо мақсад ки хеле чихола мондагия коробка автомат бачо мониторчаи фасон бачо дупара хеле мултирул салон сиёҳ дӯстони азиз бо люкам дорад ина марамат дӯстони азиз бензини холия дӯстони азиз ҳамин нархҳоро бовар кардам хеле састенира хеле 90 100,000 меган 110,000 меган акамат гуфт срочно мефурӯшам меган наша 85 та мондесиан мақсад бисёр не камтар муомила мешавад дӯстони азиз камтари дига бензини холия мотор дучора мошин 2008 та бошад дар винко танаша маҷуда нек да техпасо 2007 гузаштаги аст инам хел бензини холи инам хели свет 85 та бочо бо мақсад ки муомила саудои хуб мешавад мошин дар шаҳри бухтара мошин омада ай пеш бинен ва хайдурекин марамат срочно. ассалому алайкум дӯстони азиз як бори дига аз шумо як хоҳиш дорем ки ҳамин навора мақсад гӯш кунен дӯстони азиз ба як апашка якта опели вектор дар кор аст ки яъне кузуфи холиш пӯшон мегад мешавад ҳамин апашка мақсад ки якта мақсад духтарчаи мақсад бемор доштиян ҳамин ба ҳамин вектора такси мезаданд дӯстони азиз ҳамин камтар мега кузуфуш мега уже корношаям шудаги аст мега соҳибшуд мақсад кузуф уже пӯшидаги мусдаги корношаям шудаги аст а мотору патор мақсад и хелчош мега зура ягота агар ҳамон хе кузуфи холи бошад мегад мақсад ки агар арзон бошад хай мисол ками беша мегад сумша метем мондагиша бад ё ки кадоме ки агар ки мақсад арзонтар ёрдамшо расад дӯстони азиз ё ки камтар нимша қарз дӯстони азиз обшим мақсади гап ки ҳамин апашка хоҳиш кард ки ҳамин мошиншон ҳамин буда ба ҳамин камкам таксоват мекардиян такси мезадиян ҳамон тарафи шаҳри тузан тарафи хучонда яктам хали кузуфи опели вектор дар кор аст агар ки бо нархи арзон бошад яъне мегиранд агар ки бо тариқи кредит бошад мақсад ки маслиҳат кардан мегад яъне сумша метиҳем акрос дига мо ич чизора реклама намекардам па хоҳиш кард мо бодо касе ки хали кузуфи вектора дошта бошанд арзонтар ҳамин апашка кузуфи холиша барои ҳамин мошиншона мехариданд ҳамин мошиншон ба худшон маҳқуланд леки кузуфуш мегад уже корношаям шудаги аст неки мақсад ки мотору патор мисол и тарафош мегад фақат ки ҳамин кузуфи холи дар кора дӯстони азиз кадомида ки боша хай арзонтар мақсад мехариданд касоне ки мисол агар мехоҳанд мақсад ёрдам ягон арзонтар ина рақам боша мондаги ҳастем дӯстони азиз ҳамин хел ёрдам обшим мақсад мехаранд марамат занг занед ина марамат бачо 69000 сомон Toyota Camry 2 солиш 2007 бачо моторш 2.4 кондиционершам бачо мақсад кор мекунад свети сабсафеди хушвак дӯстони азиз 69000 сомон аст бо муомила саудои хуб дорад срочно фурӯшия ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз мошин беруна ягон ҷо кор надорад номерои 2005 падарка балонашам бачо соза ина марамат тамошо кунед дискои фасон балонаш пачка ина бачо номерои 2005 мегад падарка дар номи хичора мақсад ки давенс метиҳам туна ина марамат 69000 сомон бачо бо мақсад муомила саудои хуб мешавад дӯстони аз абшифкош тоза кай 4 та электропакет чихолакҳои фасон бачо бо чаши латагия ва дӯстони аз коробка механика бисёр одамо хоҳиш карда буданд барои мақсад ҳамин перевало зура мониторчаи фасонак бачо кондиционерша мегад кор мекунад мегад фақат фриён мезани мегад пара дӯстони аз мултули дорад ина марамат саломча тозак дӯстони азиз чӣ хеле гуфтум 69000 сомон аст бачо бо мақсад ки муомила саудои хуб дорад мошин дар шаҳри бухтара бачо десен як чарма гуфтум 2026 нами ҳамин моҳ мегад документаша навон кадаги ҳастем дӯстони азиз 2026 нами ҳамин моҳ кадагиам як ҳафта пеш инаиш бачо утилизатсия обши мошинча ҳуҷҷат утилизатсия мақсад ҳамаш кадаги ҳастай 69000 сомон бачо бо муомила саудои хуб мешавад мошин дар шаҳри бухтар астай омада пеш мева хайдуркин марамат ина марамат бачо 36000 сомон Opel Astra 98 сол бачо ҳуҷҷатдор ва утилдор мошин 5 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дорад утилам дорад дӯстони аз 4 та электропакет кондиционердор фақат ки беруна камкам кор дорад 36 та мақсад мега бо мақсад ки муомила саудои хуб мешавад срочно фурӯша ина марамат тамошо кунед дӯстони азиз 36 та бо мақсад ки муомила дорад балоношам соза як 70% 60% ҷаш кор дошта хай обши мошин беруна мақсад кор дорад аршивкош тоза кай 4 та электропакет бачо сиди салон чихолакҳои кожа дошта дӯстони азиз коробка механика кондиционер тарпедош соза мошин бачо 4 моҳи дига 5 моҳи дига мақсад ки ҳуҷҷатам дорад балони ақибаш хай пачка буда
дӯстони азиз, мошинча срочно фурӯша 36 та мақсад ки бо муомила савдора. Дӯстони азиз, на крилишам тор дошта. Обши мошина красаки не бо зури бад меша. Кадоме ки агар дарку боша балони испарашам нам. Ами як таш миёна дигарош созай мақсад. Чӣ хеле гуфтам бачо, нархи мошини 36 та бачо бо муомила савдои хуб меша. Мошин 98 сола бачо, утил, ҳуҷҷат дорад, кондитсионер бачо, бо инчунин 4 та электропакет, моторшам мега созай. Дӯстони азиз, хай ки мошин расход дорад, бо бинай пеш бинен, мақсад санҷем баъд хайдури кунед ки нархи момондесем 36 та мега бо мақсад ки муомила мешавад. Бо дӯстони азиз ҳуҷҷат дорад. Хай расход дорад, бе расход нест. Марама дар рақами пурдазани маълумот гирем. Марамат бачо 50000 сомон бояд дига Toyota Vitz бачо 50000 сомон дӯстони азиз бо иша арзонтар ёфтаем, не ки сасенашам зура мақсад ягонҷош кор надорад. Дӯстони азиз десен 2026 ҳуҷҷат кардагиай. Дӯстони азиз 50000 сомонай 2007 мотори як дӯстони азиз мошина кондитсионершам кор мекунад, балоношам пачка. Мошинча идеалист аст, мошинча экономи мақсад ва мошини осонайкун. Ина марама тамошо кунед дӯстони азиз. Хай сасениш зура бачо. Ина марама. Дӯстони азиз 2026 ҳуҷҷат кардаги аст, утилам дора. Кондитсионерчаш яхай. Десен бачо, обшивкош тоза, ка 4 та электропакет бачо, регулировка центразамок бачо. Чехолошам нав задаги аст, коробка автоматай. Мониторча яйхидош. Тарпиташ ягонҷош кор надорад дӯстони азиз. Ё японка мешам бачо. Мотори як-як, ям як-як шака экономи, ам як-як меша. Мошин 2007 дӯстони азиз. 50000 мега мақсад аки ҷои сумгириша мега, дига арзон намешавад. Мошин бачо дар шаҳри Бухтора десен 2007 мотори як-як бензини холӣ ё да газ ам дар кор неста. Дӯстони азиз, коробкаш мега бо дили пур, моторшам созай. Мошин дар шаҳри Бухтар 50000 сомон бачо ҷои сумгириша. Бо биен мошина пеш бинем. Марама срочно. Ина марамат бачо 68000 сомон Opel Zafira бачо 2008 мотори гашти қабрага. Дӯстони азиз десен танировкаи солона кардаги аст дӯстони азиз, чиз қовазош не дӯстони тани ҳуҷҷатои солонаш бачо. Обшим ҳардушон солона кардаги. Дӯстони азиз, мошин 2008 мотори гашти қабрага, светча хе свети фасонак бачо. Нархи мошина сразу мегем 68000 сомон бачо бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. Ина оз бо маша бачо нишон то метонем бо гав мезарем. Ина марама тамошо кунем. Дӯстони азиз, балнуш навай. Мошини параш ха беруна кор надорад, бо усам нишон то метонем. Обшивкош тоза кай бачо, электропакет, регулировка боковой, сиди салон бачо, чихолакошам зардаки фасонак дӯстони азиз. Коробка механика бачо, кондитсионер хай тарпедош бачо соза. Ина марама тамошо кунем. Тоза ки хушруа. Аталакошам кор надорад дӯстони азиз. 68 таш мега мақсад ки бо муомила савдои хуб мешавад. Марама тамошо кунем. Балнош пачка. Обшим дӯстони азиз, мошин беруна кор надорад. Мошин беруна кор надорад. Бо ина мақсад ки буксировкаам дошта. Марама. Яндаш хай контрак хак дурум омадаги, хай бо хумхтон омада мебинем. Дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтам нархи мошин 68000 сомон бачо 2008 Германия бачо, мақсад як гашти қабрага. Дӯстони азиз, мошин танировка ва ҳуҷҷати бачо ина солона кардагиа. Иш ҳуҷҷати прасо иш мақсад қоғази танировкаш. Мошин дар шаҳри Бухтар 68 бо муомилаи савдои хуб мешавад. Мошин дар шаҳри Бухтар омада ай пеш бинем ва хайдорга марама сирот шума. Бачо 19000 сомон Opel Vectra A. Дӯстони азиз, 3 моҳи дига танировка дорад, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад бачо. Мошин бачо 91 сола, не ки чашкош як таш вари дорад, дигарош соза сетаи гаш. Сети залапитисти бачо 91 сола, солиш хай нав нест. 19000 сомон бачо бо каунтер дига муомила меша бачо, танировка дорад. Ина марама срочно. Дӯстони азиз, балной не параш пачка. Ина марама ай тато мегирам. Окей. Обшивкош тоза кай бачо, чихола мондаги ҳастай, коробка механика хай тарпедош дорад, кандаги нест. Дӯстони азиз, бо люкам дошта, танировкаи 50%. Мақсад 3 моҳи дига мондаги ай. Дӯстони азиз, балони пеш 70%. Ина марама балони пеш 70%.
деш кантара кор дошта марамад бално пеш 70%. Инай бачо бахса ки инай параш 50% буда. Я балони ахибу парагиш пачка ду та пеш 70% иш мақсад миёна. Дӯстони азиз ба инай ҷаз кор дошта. Десин 91 сола мега соҳибшон 19000 сомон бо кантара дига мақсад муомила мешавад. Дӯстони азиз ина мақсад таъмировка ина ҳуҷҷатҳои 6 моҳи дигаш мондагаст. Утилам дорад мошин дастшари бухтара 19000 сомон бо кантар муомила мешавад. Мошин дастшари бухтара аст омода бинем. ина марамад бачо 9500 сомон Opel Vectra. Дӯстони азиз 95 сола 9500 сомон. Дӯстони азиз срочно фурӯшия 9500 сомон бачо Opel Vectra A 95 сол мотори модул кати. ина дӯстони азиз тамошо кунем. Мошина ки бачо кор дора ки бигем берасход хали гап неста. Мақсад мошин расход дора бачо. Агар хоин на краскача на хоин намеке балнош бачо мисол баъзеш навай мақсад баъзеш хай мақсад чудрене кришаи чишам набудай бакшам набудай. Дӯстони азиз надӯшам хай пақамақа хира бо вақти краска кардем чон рост мекунам. ина марамат дӯстони азиз обшивкош хай соза химчиска мега не чихолошане ки алиш мекунӣ кандаги мандаги мошин бовар кунем дакиҷо гаштаги ки ҷазирага лукан дошта. ина марамат бо моторшам нишонтон метиём. Дӯстони азиз чӣ хеле гуфту дидесин мақсад ки модулай аки дайё бисёр трамбиёр мешана ки модулай бачо мошинча созай хай аки хайқа мақсад расход доштай баъд камбуди мошини чига ки утилу мақсад ҳуҷҷат надорад. Не ки 95 сола бачо одамое ки мақсад дар хариду фурӯш сар кор доранд мисол ай мошина хай метавонед ки тайёр карда мақсад бо хай зиндагитона бинем бачо 9500 сомон. дӯстони азиз мошин дар шаҳри бухтара мошин аки хай кор дора бачо мисол ҳуҷҷати утлишам ба назар гирем срочно 9500 сомон бачо марамат занг занем. марамат бачо ки мошинчаи экономӣ ва осонҳайкл меков бачо на Toyota Vitz 2009. дӯстони азиз мошинчаи экономӣ бачо ва дӯстони азиз мақсад ки осонҳайкл. дӯстони азиз мошинчаи Toyota Vitz 2009 мотору коробкаша бачо нав задаги ҳастанд. мотору коробкаша пачка мондаги ҳаста. мошини сери беси дӯстони азиз дидесин то охири сола ҳуҷҷатам дора бачо кондитсионершам мақсад кор мекунад состояниш зурай. дӯстони азиз беруншам нишонтон метавонам бо мақсад ки нақшам гап мезанем. дӯстони азиз ина Toyota Vitz 2009 бачо мотори 1.1 экономӣ мақсад бензини холе бачо свети 1.3 бачо узри зиёд мотори 1.3 бачо кондитсионер мотори коробкаш мақсад нав задагӣ номерушам номери фасонак падарка. дӯстони азиз ина марамат тамошо кунем мошинда мақсад ки кузуфу мисол коробка мотода бачо мақсад ки бо дили пур мега балношам бачо пачка мондагия ина марамат. дӯстони азиз бачо рама мотори 1.1 гуфтум 1.1 набуда 1.3 да бачо бо 1.6 мақсад ки бо зури бада нашуд оборотгириш бачо мақсад нашуд дига чизош бо зури бад да мақсад. дӯстони азиз соҳибшон нақша 55000 сомонӣ бачо ҷои сунгриша мега мақсад мошина мега бениҳоят мега дар расходи бисёр кардаги ҳастем коробка моторша мега вагони пачка мондаги ҳастем мега соҳибшон обши мошина расход кардаги ҳаста мошини хали бигем ягон маслахе ягон коробка вайрон хали неста. ина то охири сола бачо ҳуҷҷатдор нақша 55 ҷои сунгриша мега дига арзон намешавад. мошинда ягон расход намекунад балонои пачка аккумулятори нав мотори коробка нав краска ягон ҷо кор надорад. дӯстони азиз кондитсионершам ях кор мекунад номерошам мақсад ки фасона кор мекунад. мошин дар шаҳри бухтара бачо 55 ҷои сунгриш барама срочно омада мошина пеш бинем. марамат бачо 29000 сомон Opel Caravan Opel Astra F дар кузифи Caravan. дӯстони азиз 29000 сомон аст бо мақсад ки муомила саодои хуб дорад. бачо мошин 96 сола краскаш ягон ҷо кор над чашкошам беваритай состояниш обшин созай. ина марамат тамошо кунем краскаш ягон ҷош кор над балнош бачо пачка мошина ки хай контрак ҷазирака нашуштиям ай мошина мақсад ки бояд фурӯшам. дӯстони азиз десен буксировкам дошта обши мошин беруна ягон ҷо кор надорад. ина марамат утил бачо дорад бални пешам навай. ина дӯстони азиз обшивкошам хай созай чухолакҳои фасон мондаги аст бачо коробка механика торпедош ягон ҷош кор надорад. ина марамат дӯстони азиз бо люк дорад. дӯстони азиз наи лаббовоиш хай треш надошта
нархи мошин бачаҳо 29000 сомон аст. бо муомила савдои хуб дорад бачаҳо. утил дорад, фақат ки ҳуҷҷатош бучидагия. мошин дар шаҳри бухтар аст. сурат мошин омада ай пеш бинем ва хадро кунем. мошин бачаҳо дар шаҳри бухтар 29000 сомон бачаҳо. муомила савдои хуб дорад. марамат срочно занг занед. марамат бачаҳо 55000 сомонӣ бачаҳо. мерседеси зайчик. дӯстони азиз 97 солаи поли 2000 кадаги аст. мотори гашта бачаҳо. комплексия классика. дӯстони азиз танировкаш то охири сола. дӯстони азиз сатфои танировка ҳуҷҷатош бачаҳо то мақсад ки 09 яъне ки 4 моҳи дига мешавад. мақсад нарша мега 55 та мегем бачаҳо. бо муомила савдои хуб мекунад. канаслариш ҳам яхе свети мақсад сиёҳ. дӯстони азиз срочно фурӯши мошинча идеали сасине. ин ҳам марамат бо нишонтон метавонем бо мақсад гап мезанем. ина бачаҳо ҳолати балнош пачка. мошин беруна кор надорад. дӯстони азиз обшивкаошам тозака чихолакҳои фасон мондаги аст бачаҳо. 4 та электропакет. дӯстони азиз регулировка боковой. хоб андроид. дӯстони азиз чи даш андроид ай тарпидашам сӯза. дӯстони азиз мақсад мошинча идеални. кондитсионераш я танировкаш бачаҳо то охири сол ай ҳуҷҷатош хаяк 4 моҳи дига мондаги ай 3 моҳи дига мондаги ай. ина марамат дар шаҳри бухтар 55 та мега бачаҳо. бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. мошинча срочно фурӯшад. дӯстони танировкаи 100% дорад. шахсоне ки мехарем мошина пеш бинем ва хайдро кунед. марамат ина марамат бачаҳо 54000 сомон Opel Zafira. дӯстони азиз солаш 2005 моториш як гашта бачаҳо. як 8 моҳи дига ҳам хайдга ҳуҷҷатам дорад бачаҳо. то охири мақсад ки 2027 то январи 2027 бачаҳо ҳуҷҷат дорад. 54000 сомон бачаҳо. бо муомила савдои хуб дорад. срочно фурӯши. ина марамат тамошо кунем. дӯстони азиз мошин беруна ягон ҷо кор надорад. десен балнош пачка. дӯстони дискошам хали сарапина надорад. мошин сасениш мақсад идеал ме бачаҳо. ина марамат дӯстони азиз обшивкаошам тозака электропакет бачаҳо. мақсад сиди салон. дӯстони азиз каменкош мақсад соза. дӯстони азиз хали кожа буда. намедонам чӣ хола не ки бафки майхча заводской кожа. дӯстони азиз коробка механикаи кондитсионер бачаҳо. ина хеле дупара мултиро дорад. дӯстони азиз хай майтафонои чизи хича. ина марамат бачаҳо кожни салон. тарпедош ягон ҷош кандаги нест. дӯстони азиз мақсад мошин як 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. балнои ақиба мақсад ки навай. ина марамат бачаҳо мошинча қад қоматаш хезура. марамат дӯстони азиз ҳамира бовар кунед. нархҳои ҳамира 65000 ам меган. айда қимат ам меган 54000 сомон бачаҳо. мақсад ки бо мошина бинай пеш бинем. бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. 54000 сомон бачаҳо. бо мақсад муомила савдои хуб мекунад. мошин срочно фурӯши. утил ҳуҷҷат 2005 мотори 1.8 бачаҳо. ина марамат оиди мошин чӣ саволе ки дорем чизере ки мехоҳем фаҳмидан дар рақамҳои поёмда занг занед. соҳибшам маша ба шумо фаҳмонда. дӯстони азиз ва ай пешам бо мақсад ки нашод шумо муомила савдои хуб мегӯям. марамат срочно. ина марамат бачаҳо 26000 сомон сечка полобъёмни. дӯстони азиз моториш дай коробка механикаи свети намхали мақсад ки бардои свет. дӯстони азиз 26 та мега мақсад ки бо муомила савдои хуб мешавад. срочно фурӯши. ина марамат тамошо кунем. дӯстони азиз ҳолати балношуза дискошам дискои фасонак аст. не ки мошин беруна кор дорад. ина марамат бачаҳо обшивкаошам тозакай чихолакҳои фасон мондаги аст бачаҳо. 4 та электропакет. ина дӯстони азиз тарпедошам ягон ҷош кор надорад. ина марамат салончаш тозакай. дӯстони азиз мошинчара нархи мошин 26 та бо мақсад ки муомила савдо мешавад. дӯстони азиз аки мошин як краса кунем бузурги бад мешавад. мошин бачаҳо 96 солай. дӯстони азиз на калитош мақсад ки рибка. хоб дӯстони азиз камбуди мошин чия мақсад ки утил ҳуҷҷат надорад бачаҳо. бучдагия не ки 26 таш мега моторуш мега зура мега мақсад расход надорад моторуш. мошин дар шаҳри бухтар нархш 26 та бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад. срочно фурӯши. марамат дар рақами поёмда занг маълумотша гирем.